салом алейкум бародаро, ама каса хубе, саломатион хубай тенҷен бародаро, нигаҳ кунед, ами ози мо дар Испания дар шаҳри Валенсия қарор дорем. 19 апрел имрӯз ами шаҳри Валенсия Испанияда амиҷода сел омада буд бародаро. Валенсияда бигем ами шаҳр қариб клеч шида буда, ҳама тай хид модагӣ буд. ана кини мошинои ҳастанд ки дар аму бигем сели омадагӣ, дар аму боруни сахт, дар аму вайроншидагӣ нем хеле плашадкода ҷамъшон кардагӣ. яъне хеле плашадка чандтае бародаро. боз бо раҳқати омадем, ами хеле чандта як мояташда ами наздики моҳика кунем, бояд истодем. ин мошина беиззадагӣ ҳама иро ов кардагӣ, ами ов шиштагӣ ҷамъгир кардагӣ, ҳамаро кулула кардагӣ. иравӣ ҳамаи мошин ҳаст, ҳамаи намуди мошина ҳамҷа бигем ранги морк типа морк камта уравӣ ягон чизи овуд надоранд. охир мумкин таҳти назорат бошанд ҳамиҷада, аммо деки хираби нигаҳ чӣ хел мондагӣ, дрозаи плашадка. Валенсия қариб клеч шидагӣ буда ҳамун сел, беҳад сели вазмин омад. на мошини мо хати бахтиёр қайшогир гем ки омадим. касе запчас заркора бача бихебиё ҳамаи запчас ҳастай, ҳамаи мошин иравӣ неки пури хитан пури лой пури лояне ки ҷазир шидагиан ин мошиноро би. аммо вақте ки сел омад ман дурунш қати гузаштам. ам як ду рӯз баъд, ду се рӯз баъд буд, чанд рӯзе буд ки обшим ҳамо ҳафта буда гузаштам ба даруни ҳам мошин, ба даруни ҳами шаҳр. раҳо маҳкама намемонанд дурмадани, хай обшим бо соат дора, ба фалон соата бо раҳоӣ мекунанд, мегзарӣ. даруни шаҳр медрои, метарсӣ, бовар мекунӣ ҳама амит якум этаж қариб ҳама тай ов, тай хид шидагӣ. ина результаташ. иёл яки як плашадка акшай хеле чандта гузаштем. хеле плашадкаи вайрон шидагӣ да, мошиноро овардагӣ, ҷамъ кардагӣ. пижо бачаи мошина би мегӯй ва экскаватор хеле даишон. гуфти бахтиёр запчас забё бача. ҳар ранги морг шида иҷа будим. ҳамаи мошин ҳастай. ира мегзашти ку ҳамун вақташда мегӯи тоба кам, мегӯи ҳамира ҳами экскаватор қати гирифтагӣ тал чиндагӣ таи мошинора ҳамихе рӯбарӯ ҳамихе ранги якум дуюм сеюм этаж ранги автовоз воре о ҷамъшон кардагӣ буд. анаки ози ҳамашо овардан ҳами хели даштода рехтаамшон бигем. ҳолиам ҳами қадои асфалт пури хитае. мошина бин ин сел хайоқ я офатае, офат. Валенсияи Испания. хай бигем я морки калон шидагия да. хай запчастам дига нестанд, ё ҳамаш ҷазир шидагиан, ё ҳамаш пури лой, пури хит шидагия. хай ягон лабавой, ягон хай шишаош соза як хелаш. шиша дар кӯшок астам. میان میگه این آب پلیزی فیره را بینیم
خاکش بچید از ایفیره را ماما گفته خداوند همه را نگهبان باشه. این خیلی آفت ها را بین. خداوند هیچ بندش با این راه با این کار گرفتار نکنه. با این بلا به حد بلای سخته ای به حد. حساب نداره چند ماشینه حساب نداره. همین خیلی پلاشاتکا چند تا گذاشتیم داره که بنزوازدای جامدن همش اسپانیا یا جهت همین راهوش کشود خشروان در جایش فراد مستی انشاءالله هیچ چی نمیگه. نه که نگاه میکنیم احوال همین شهر وقتی سیل اومدگی ده خدا نگه داره. خدا نگهبان تو باشه برادرو. در حق ما دعاگو باشین. الله همه تان نگهبان باشه.